ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. оғоз мешавад боз ҳам видеои мо аз бозори Корвон, Тило бозор, дуюм ошёна, магазини Релакс. бисёр видео дорам аз ин магазин, аз ин маркази савдо. хеле интихоби васеъ доранд, аз посуда, аз тамоми ашёи рӯзгор. марҳамат, метавонед биёед бо худтон бинед. шояд ки якчанд қисм шава ин видеое ки ҳозир ман ба навор гирифтаистам. тамошо кунед. инҷа хлебницаҳо ҳаст, ду ранг. ино чанди? 180 сомонӣ. ана ин намудош бошад 50 сомон. ҳам варианти арзонаш ҳастай, ҳам мисол камакак қиматтараш. кадомеша ки хоҳед метавонед омада аз наздик бинед, бо харидорӣ кунед. ино чандиян? ин сушилка дӯстони азиз 95 сомон. ин сабират мекунем. шакли сабират кадагишам ҳастай, нишон метим. ана ин намудо ҳастай дӯстони азиз, барои реза кардани пиёз, каду ва дигар овушиё. марҳамат, бинед, майда мекунам. нархшон аз 75 сомон то 95 сомон. не 85 сомона, 70 сомона. диде, аз 70 сомон сар мештай. 85 сомон, 95 сомон калонош. дасти ай свети нест, дасти. хеле вай дора. масадка дора. анаи 150 сомон ҳами чиза мара мепурсидан. медонед, барои лапшаяй, барои макарон, лапша, угрон, ҳамихе дастияй. диде, оҳанӣ. иҷада ҳар хела бо мисарубкои пештара ҳастай 100 сомонӣ.